ассалому алайкум ҳамватонони азиз. имрӯз 11 апрел рӯзи душанбе. ҳамватонон, мо ай Москва, под Москва ба Тоҷикистон бор мебарем. ина иншоалло склад мо пур шид қариб. рӯзи ҷумъа насиб када боша мошин мо мебия. ҳамин ҳафта охири ҳафта шанбе якшанбе бор мекунем мошина насиб када боша. кадом то бор дошта бошем марҳамат инамин номеро да занг занед. бо ина инҷада бо номеро аста ина марҳамат занг зане. бародарони азиз ҳамватоно, кадомтон бор дошта бошем марҳамат биёрен, ёки кадомто агар 100 кило зиёд бор дошта бошем. ина мошини мо даставка дорем, 100 кило зиёд дошта даставка дорем. бародарон занг занед бо ин номеро да и видеоро поделиться кунед. ами охири ҳафта шанбе якшанбе мошина бор мекунем.